Навш бо ҳамроҳии профессор М мебуря бисёри баъд чун чӣ гуфтум. Ишқ. Салом тамошобинони муҳтарам, ин барномаи Rap News аст аз канали Rap Portal ва ман бо шумо Ҳусниддин. Хабари аввалини барномаро сар мекунем ай Бастер. Бастер треки беҳтарини гурӯҳи Саҳрора хонд, яъне ковер кард. Марҳамат гӯш мекунем. Дорума шиками калон, дорума шиками калон. Ҳамин суханҳо кида мувофиқанд? Бале, BIG да. Марҳамат гӯш мекунем камтар шуд. Тамошобинои муҳтарам, ман 15 рӯз шид ки беарӯсам. Не ки ба хайрай. Бечора мухак 15 сол шида беарӯсай. Агар гап дар хушрӯгӣ намебуд, ман 15 сол беарӯс намегаштам. Хезе 2020, Шахер ва Китано треки навбатишонро пешниҳоди мухлисо мегардонанд. Вале текстҳои Шахер нисбат ба Китано агрессивнитарай. Сиван дар треки нав шаҳр як мисраш дар пораи ай дилаш мондагиай. Вале агар ҳам кадрта камтар созтар мемонди, яъне ки руд хушрӯтар метофт, бо беҳтарин мешид. Ҷаники Битс я минусовкаи тенҷи дига тайёр кард. Марҳамат реперро бидавем. Баха 84 дар HM Records треки навбатиша запис кард. Ҳама каса интизор мешем. Ҳасан Мадудов дар Душанбе Плаза бо як студияи нави дига мекушодай. Бурдбориё брат. Инҷа ҳама каса студияи Ҳасан асос кардисян, студияи нав. BIG ва 0 грамм сюрприз ваъда карда буданд дар мухлисошон. Инак трекшон биромад. Марҳамат трекчара гӯш мекунем. Мошния. Барномаи хотираи Ленд бо профессор М рӯзои наздик пешниҳоди шумо мегардад. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунем. Ишқ. Стёпа треки нави клубняк пешниҳод кард барои мухлисош. Номи трек Тобистон. Не ки ба филм ӯ чизе ки ту метавонӣ иҳоли ними ними ним шай. Ту бо зуртар метавонӣ, брат. Чӣ хеле ки М5 ба ҳамаи мухлисош ваъда додагӣ буд, ҳар ҳафта як клипи нав мебурорад ва клипи навбатиш бо ҳамроҳии профессор М мебурӯяд. Съёмкашон ба анҷом расид, монтаж пеш рафтесай ва ҳама каса клипа интизор мешем. Ай афташ Клаус дар карантин бениҳоят асабӣ шидагӣ. Бунчесто ба наздикӣ треки Аромат духӣ пешниҳоди мардум мекунад. Заифӣ ҳамаро насиҳат кард, ки ай гапи бисёра репа пеш барем. Тамошобинои азиз, ин буд барномаи имрӯза. Барои 20 сомонӣ кор кардан дар рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед, ба шумо мефаҳмонанд, ки чӣ бояд кард. То барномаҳои оянда хайр.